ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созаи хубе саломатиятон хубай вақтотон хуша. имрӯз 7 июли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомонӣ. ана ака гӯш кине ки дар имрӯзон авормада чирои кардагам ва чира гап мезанем. мошини хундай Солярис астай, замини 50000 астай, велики фурӯшӣ астай, хонаҳои арзонак сар мешавад ноҳияи восе ва гайра. квартираҳои арзонак астай ва квартираҳои кредит астай ва далчи мерава квартираҳои фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри Исфара, шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамие ки я заминай 50000 сомон ва се комната квартира астай 70000 сомон. бардури ғарибам шумо метавонед ки я замина 420000 рубл да бихарен ва се комната квартира астай 588000 рубл. барои ҳам видеоро то охиша тамошо кунем. бардури азиз, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен ва ҳамуя дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. ана ака мерем устуста. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ина рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадаи. бардури азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бачаи ачкидор навора сар мекуна. лайкора серьёзни биҷиқен ва бачаи ачкидора гӯш кунен. велосипеди фурӯшии соли баромадаш 2023 сӯзишвориш педал бидай. педала мисол тов додан мегирӣ, худаш рафтан мегира, на бензин мехӯра, на газ. соҳиби велосипед мега ки ягон камбудӣ надора, ягон ҷош варид нест, мақсад ягон ҷо шикастагӣ нест, балонош нав, скоросош кор мекуна. состояниш мега нав пачкай. чхеле ки дастура десем бардури азиз, состояниш нав метова. хоб мегирӣ, фақат прогулка мекунӣ дирни шаҳрда. касе ҳам велосипеда бигира, вилояти Хатлон доставка доранд мега. доставкаш мекунанд. ана велосипед қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки қирғани пешина, нархиш 1200 сомон арзон мекуна. номерои телефонаш WhatsApp дорад, занг бизанед, қат яка маслиҳат кунед. ана ака бардурои азиз, мегзарем ба як квартираи ана фурӯшӣ ва кредитай бо диққат гӯш кунем. квартираи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ назди птицафабрика. дом 6 этажа мешавад. сохтмонаш дар 3 этаж рафтесай, ову свет, канализасияи шаҳрӣ дора. ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метан. мактаб, магазин, коллеҷи тиббӣ дар наздикиш ҳастай. дихонага 51 квадрата, нархиш 185000 сомон. се комната 70 квадрата, нархиш 250000 сомон. харидор метавонад 60% маблаға биспора, боқӣ монда маблағо дар давоми сохтмон биспора. бардури азиз, сохтмон 6 моҳ давом мекардай. марҳамат бардури азиз, бисёр вақт комментар да менависанд ки квартираҳои кредитмон, квартираҳои кредитмон. ина бардури азиз, номерои телефони поёнгиш ҳастай. занг бизанед, қат яка маслиҳат кунед. чхеле ки гуфтам, ду комната 51 квадрата 185000 сомон, се комната 70 квадрата, нархиш 250000 сомон. кредитай бардури азиз, сохтмон 6 моҳ давом мекуна. бардури азиз, лайкора биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен ва ягон чӣ фурӯшӣ дошта бошен, дар инами рақамҳои WhatsApp роӣ кунен. мегзарем ба як рекламаи дига.
бардруи азиз компаниякаи бозоралӣ ва компаниякаи назара шуморо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. Шуморо Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гиҷои дар мисол ай бародарода удобния мерава ай ҳамҷа шуморо мегиранд ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меёрам. бардруи азиз мошиношон мошинои беҳтарин мошинои комфортанд. я 3-4 мошин дорам бардруи азиз коршон ҳамияй ана 10 сола таҷрибаи корӣ доранд. нарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ 7500 рубл. агар бардруи азиз ҳозир занг бизанӣ бигӯй ки номероро ай канали Сауду Тиҷӣ гирифтам тида арзон мекуна. занг бизанем бардруи азиз қатъиякай бозоралӣ ва қатъиякай назар маслиҳат кунен. бардруи азиз мегзарем ба 3 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунед. як замини арзона гап мезанам. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон 7 сотиқ заминаи фундаментои хона 10 ба 12 рехтагӣ тайёрай мега як тарафаш подвал доштай бои қасанг қим шебенам дора. бардруи азиз ҳуҷҷатош сертификат ва қарори замин дора. хай бардруи азиз мега ки касе харидор боша занг бизанам муомила мекунем. маълумоти бештара ба телефон мегирен мега нарша бардруи азизам 50000 сомонӣ мега 50000 сомон. бардруи азиз 7 сотиқ заминаи дар ноҳияи Хӯросон фундаментои хона рехтагиай. зангзда қатъияка маслиҳат кунед. бардруи азиз мегзарем ба 4 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунед. як мошини фасона гап мезанам. мошини фурӯшии Hyundai Saliya Respiday соли баромадаш 2015 сӯзишвориш бензин абё моторош 1.6 литраи коробкаш автоматай. ҳуҷҷатҳои мошин 1 солаи бардруи азиз. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. растамошка надора мега ана касе мошина бигирад доставка Россия ҳам дора. бардруи азиз мақсад ки доставка Россия мекуне мега. айни ҳол мошин қарор дора дар шаҳри Норак. нархш бардруи азиз 90000 сомонӣ мега. ба пули русӣ ҳисоб китобш кардем 750000 рубл мешавад бардруи азиз. ва соҳиби мошин мега ки алиш ҳам мешавад ба квартира дар шаҳри Норак ё шаҳри Душанбе. хай бо номерои телефонаш ҳаст зангзда маслиҳат мекунен. касе ки бардруи азиз мисол ай Россия тамошо кардесен мора агар ай мошина хариданӣ бошен ана доставка Россия доранд. бачаёча мегзарем ба 5 миллиони имрӯза лайкора фаромӯш накарда бошем бо некӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе ҷамоати Гилистон деҳаи Саъдулло Шариф кӯчаи Навбнаҳо ба шоҳрои Калон 200 метр дур будай. 10 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ. ремонташ дар ҳолати хуб қарор дора мега. ов свет пастаяни ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона 100%. ҳамом ошхона аловхона оғили деэтаҷа ва ҳоҷатхона дора. нарша бардруи азизам 220000 сомонӣ мега 220000 сомон. касе харидори аниқ бошен занг бизанем бигӯен ки номероро ай канали Сауду Тиҷӣ гирифтам шумо да бо муомила мекуна. занг бизанем бардруи азиз хонаи арзона бихарен. бачаёчабхия кофе талх абза ки ба фикрам ховуд бурдисая. кофе талх набошад чойи кабутон биза мешава шеринар. оли бисёри бардро мегӯянд ки даи гармӣ на чой мегзара на кофе. арсикол абза шеринар. араки бардрои азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи бозори Корвон гравзавод гуфтагиай. як хонага квартира дар диаметр қарор дорад 35 квадратни метрай. дом новостройка квартира ремонт доштай. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиае ки квартира дар шаҳри Душанбе ана пеши бозори Корвон гравзавод гуфтагиай. инам ка гуфтагиай бардрои азиз нархиш 210,000 сомонӣ. бадруи азиз харидори аниқ занг бизанед. числара нигоҳ кунед, мақсад барвақттар боша занг бизанед. дер шидагӣ боша занг назанед ки уже квартирара фурӯхтагиеда мақсад.
ана ки бардурои азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза бо бисёри бардурои ваҳдатӣ хоҳиш карданд ки аз шаҳри ваҳдат ҳам ягон квартираи арзон бумон марҳамат гӯш кунед. Квартира десен қарордора дар шаҳри ваҳдат қариби мактаби Аҳмади Донишда будай як хонага квартира дар 3 этаж қарордора 30 квадратни метрай. Домои пешна квартира ремонт дорад хелек десен бардурои азиз соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат навистагие ки шаҳри ваҳдат қариби мактаби Аҳмади Дониш. Нарша бардурои азизам 130,000 сомон мега. کسی خریداری انیق باشین بر روی عزیز زنگ بزنین ارزان میکنه. معلومات چابو در بر اکران نویسندگیم. бардурои азиз мегзарем ба 8 эълони имрӯза як квартираи арзони дигара барои шуморо гап мезанам. бо диққат гӯш кунед хотири ҳами квартираи арзон як дона лайки бепала бижиқем бардурои ғарибам. квартира десен қарор дора дар шаҳри Исфара тарафи Шуроб давдай сехонага квартира дар 2 этаж қарор дора. домои пешинай ана квартира ремонт дошта бардурои азиз хай ремонти средния мисол ана ранг задагӣ. соҳиби квартира бисёр маълумот даги нестай, фақат нависагие ки срочно продаётся нависа, яъне ки срочно фурӯшияй. нарша бардурои азизам 70,000 сомонӣ мега. маълумотша дар бар экран нависагим. касе харидори аниқ бошен занг бизанен квартираи арзона аз шаҳри Исфара тарафи Шуроб бихарен. خب دوستان عزیز با نواری خانه‌های فروشی امروزه خیر در آخر ویدیو یک کامنتر را میخوانیم بعد خیر خوش میکنیم. میخوانیم یکم کامنتر را نوشته کی گل در بالای انجیر لایک زدم با زنجیر. با گفتگی کی سازی بعد گفتم گل بازما او نشتیا گفت شیرین ارزنده باشی. اگر شما بردروی از اگر مثال هم خیلی کامنتر فسان بنویسین ما در ویدیوی دیگری رکلامتون میکنم. میخوانیم دیم کامنتر را. خب نوشته که بچه اچکیدار انا تگاب میتی ما ایخونه همسایه پویلیج اومدم میگه. اینا بردروی عزیز وقتی که ما گاب میزنم این یکم مقصد پوپشیوش ایودش برو ورده یا سلانسیش پوشیده یا تشنه. ای بخدو اکا گاب نه زنده باشی و بود باشید بخدو وار نکنی گاب نداره در ویدیو سربلند باشید گخده سودی توی سلامتی و خوبای پدر مادر کودکو. خای میگم نمی ویدیو بهترین معقول اینه که اکمارن که همی خدا دوره در طرف خمسانگیر خرنا کارون شدم. اون طرفو دا اگر اون خدمت میکردی اون زمین میافتی بسیار کوریدور میشید. با اخیر مور اخدو روز بشه که بلید گرفته سه میگیم بی اکای پیش مقصد اون جو بهترین ببوش به. اما می خلاصون میگفتگی تام سوزای بعد کوه را طرف کوه نه خیلی جوای. آقا مقصد یا جوی بهترین میشید دست سه میتونید میشید قریبی هم قشلوق بهترین جو نمیشید دوار نکنید خرید بشه. خدای کمک هم ببوی پیش بود چشم. ва бардурои азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошин хона замин велик ва квартираи арзон рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунем ки хая нархҳои зур буд бардурои азиз хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамуя дона лайки бепла биҷиқен ва дар комментария бинависен ки мисол аз куҷо хона замин квартиратон дар корай. бардурои азиз бисёр вақт комментария менависен ки мисол айҷабмон айҷабмон. бардурои азиз хай мисол ҳаракат мекунем ки бимонам не ки мада аз куҷое ки рӯй мекунанд ма ай ҳаму ҷоро реклама мекунам. бардурои азиз барои ҳамун хай дар комментария бинависен аз куҷо мисол шумо дар корай мо дар видеои оянда арзонуша мисол ҷудо карда барои шуморо реклама мекунам. агар хона дар кортон набоша просто дар комментария бинависен ки беҳтарин видео ё бинависен ки лайка ба чӣ бизанам. ва бардурои азиз настроение ҳастай кам-кам қаттон шӯхӣ мекунем ва комментариёро мехонем яки-яки. зинда бошен. агар то охири видеоро тамошо карда бошен 5 звездара бинависен ва дар комментария ягон чи бинависен. хаяк